салому дуруди бепоён ба кулли мухлисони барномаи дар шабакаҳои иҷтимоӣ. Фирдавси хурсанд топ хабарҳои варзиширо мегӯяд. Сар мекунем. қоидаҳои нав дар футболи англисӣ ва он ҳам дар ҳошияи навъи нави коронавирус бо номи омикрон. ин ҳам дар ҳоле аст ки чанд вақти охир шумораи рекордии гирифтор шудан ба омикрон миёни футболбозон сабт карда мешавад ва ин ба он оварда расонид ки тарзи нави ташхиси коронавирус барои футболбозон таъсис дода шавад. дар охирин озмоише ки миёни футболбозони премер-лигаи Англия сартосарӣ гузаронида шуд, беш аз 42 нафар футболбозони лигаи англисӣ бо сабаби гирифтор будан ба ин беморӣ аз футбол муваққатан маҳрум карда шуданд. аз 15 декабр ҳамакнун кулли футболбозон тариқи экспресс-тест пеш аз ворид шудан ба бозӣ ва ё тамрин худро аз муоина дар дохили автомобилашон мегузаронанд ва натиҷаи онро ба шахсони махсуси назди дарвоза пешниҳод мекунанд ва баъд иҷозаи вуруд ба майдонро пайдо мекунанд. экспресс-тест навъи нави озмоиши бемории коронавирус аст ки дар дохили мошин насб карда мешавад ва тавассути он натиҷаи озмоиш муайян мегардад. ҳамчунин тибқи қарорҳои нав мухлисон низ барои ворид шудан ба майдон маҳдудиятҳо доранд. онҳо ғайри он ки чипта харидорӣ мекунанд, ҳамчунин рӯзи бозӣ маҷбуранд ки сертификати ваксинаи худро бо озмоиш ва ё худ тесте ки натиҷааш манфӣ аст бо худ биёранд. хулас барои футбол тамошо кардан ба ҳадди як мушкилии суддӣ доштан ҳуҷҷат ҷамъ мекунед. пешорӯи рафтанҳои Серхио Агуэро аз футбол, ҳаминак мо боз як ситораи дигарро дар майдонҳои топ 5 Аврупо дигар нахоҳем дид. гап сари қаҳрамони асосии саҳнаҳои моҷарои Евро 2020 Кристиан Эриксен меравад. футболбози мунтахаби Дания дар чемпионати Аврупо дар як бозӣ бо сабаби истоди қалб ба замин афтод ва ӯро бо тавсияи табибон муддати чанд вақт аз футбол маҳрум карданд. ҳамчунин барои кори нодурусти қалб ба ӯ дефибриллятори имплантатсияшавандаи кардиовердит насб карда буданд. Эриксен ки бозигари Интер аст бояд рӯзҳои наздик ба ҳаят бармегашт, вале дар ин баргашт мушкилӣ пайдо шуд. тибқи оинномаҳои чемпионати футболии Италия бо чунин вазъ бозӣ кардани футболбозон мамнӯъ аст. гуфта мешавад ки бо дефибриллятори имплантатсияшавандаи кардиовертерӣ ба майдон баромадани футболбоз дар 5 чемпионати асосии футболии Аврупо мамнӯъ аст ва ин водор мекунад ки Эриксен ба чемпионати Дания баргардад. манбаҳо хабар медиҳанд ки Кристиан Эриксен ва бошгоҳи Интер рӯзҳои наздик шартномаи ҳамкориро қатъ мекунанд. ҳаёти футболии Кристиан Эриксен ҳамон вақт хотима ёфт ки ӯ аз дастаи Тоттенхем ба дастаи Интер гузашт. дигар ҳамон хел дар курсии эҳтиётӣ рӯз мегузаронд ва ҳамин тавр вазъи саломатиаш мушкилӣ пайдо карду рафт. акнун фаҳмидед ки то вақте саломатӣ ба ҳама дар корӣ, вақте саломат нестӣ ҳамсарат нигоҳ намекунад. Тоттенхем яке аз дастаҳои беҳтарини премер-лигаи Англия аст. ӯ қодир аст ки дастаҳои беҳтарин аз ҷумла Манчестер Ситиро шикаст диҳад. ӯ қодир аст ки ба финали Лигаи Чемпионҳо барояд. вале ин даста дар сатҳи Килиан Мбаппе бар ин дастаҳо набудааст. Том Ҳоланд, ситораи машҳури кинои муосир, дирӯз дар як суҳбаташ дар мавриди вохӯриаш бо Килиан Мбаппе дар маросими ҷоизасупории туби тиллоӣ ҳарф зад. ӯ ёдовар шуд ки чӣ хел ҳангоми вохӯрӣ бо футболбози парижӣ аз ӯ хоҳиши гузариш ба дастаи Тоттенхемро кард ва ҷавоби ин футболбоз хеле аҷиб буд. Том Ҳоланд аз Мбаппе пурсидааст ки дӯстам, ту бояд ба Тоттенхем равӣ. Мбаппе дар ҷавоб ба хоҳиши актёр хандиду ҳамин қадар гап гуфт ки не, ин номумкин аст. ҷавоби Мбаппе он гунае буд ки гӯё ӯро ба дастаи моҳири ёвон даъват карда бошанд. дар маросими қуръакашии Лигаи Чемпионҳо бо ҳам ҳариф шудани Реал ва ПСЖ дар гузариши Килиан Мбаппе ба ин даста монеа эҷод кард. бозии дастаҳои мазкур эҳтимолан рӯзи 15 феврал баргузор мешавад ва бозии ҷавобӣ бошад рӯзҳои 9 март дар назар дошта шудааст. аз ин рӯ дастаи Реал мавзӯи шартнома бо ин бозингарро баъди 9 март дар нақша гирифт ва ба хотири эҳтироми футболбозу дастаи ПСЖ ҳамчунин то охири мавсим мавзӯи трансфери Мбапперо эълону расонаӣ нахоҳанд кард. дар Мадрид бар ин назаранд ки дар сурати эълон кардани трансфер ва ё амалии он футболбоз зери фишори баланди мухлисону атрофиёни даста дар вохӯрӣ зидди Реал қарор мегирад. Флорентино Перес танҳо ҳаминро гуфт ки мавзӯи трансфери Мбаппе аз ПСЖ ба Реал тибқи нақша ва бе ягон мушкилӣ идома дорад ва то охири мавсим футболбоз ба ҳайати шоҳона ҷалб мегардад. мухлисони Реал мегӯянд гузариши Мбаппе ки ба гузариши Эден Азар монанд бошад лозим нест. лекин ба шумо мухлисони Реал ҳамин Мбаппе чӣ лозим аст, дар ҳоле ки Винисиус Ҷуниор дар ин мавқеъ аз ҳама як сару гардан болост ё Мбаппе ба қавле шохи зиёдатӣ дорад?
вақте ки аз хулосаи баровардаи худ пушаймон мешавӣ. гап сари ҳабиб нурмагомедов меравад. доғистонӣ шояд аз эҳсоси ниҳоят зиёд ҳамон вақт пеши мардум ваъда дод ки дигар ба рақобат намебарояд. акнун ки эҳсосҳои он вақта майда майда пушти сар шуданд, баъд дар вуҷуди инсон камкам эҳсоси пушаймонӣ пайдо мешавад. ба қавли гапи мардак якто не яъне ки не. баъд дар ин ҳолат чӣ кор бояд кард? ҳабиб қасамро болои қасам кард ки дигар ММА барои ҳамешагӣ тамом, вале роҳҳои дигаре ба майдон баромаданҳо ҳам барои ҳабиб пайдо карданд. менеҷери ҳабиб нурмагомедов Али Абделазиз равзгари амрикоӣ Тони Фергусонро даъват кард ки бо услуби греплин бо ҳабиб ба майдон барояд. ҳоло Тони дар ин маврид чизе нагуфтааст, вале менеҷер дар ин мавзӯъ хеле ҷиддӣ ҳарф мезанад. ӯ навиштааст ки ту дар мавриди рақобат бо услуби греплин бо уқоб чӣ андеша дорӣ? ман туро асабӣ надорам, балки ҷиддӣ пешниҳод кардам, навиштааст Али Абделазиз. чанд рӯз қабл Тони Фергусон ҳангоми таҳнияти Чарлз Оливера бо ҳамзат Чимаев ба ҷанги сар дар шабакаҳои маҷозӣ даст заданд ва дар миёни баҳс Тони ба суроғаи ҳабиб ҳамчанд суханони таҳқиромез равон кард ки ин боис гашт масъалаи 5 маротиба қатъ шудани рақобати онҳо дар навъи варзиши греплин хотима ёбад. ҳабибро андаке ба қавле лафзи мардӣ намегузорад ки ба октагон барояд, вагарна ҳеҷ мушкил нест ки мисли Конор карьераи худро имрӯз ҷамъбаст намоӣ ва баъди ҳамагӣ 1.5 рӯз боз аз баргашти худ дарак диҳӣ. раиси шаҳр бо як депутат дар бораи як мавзӯъ баҳси дурудароз карданд ва кор то ҷое расид ки ин масъала мардонавор дар дохили ринги ҷанг ҳал шавад. ин ҳодиса дирӯз дар Бразилия ба вуҷуд омад. раиси шаҳри борбаи Бразилия Симау Пейшото бо собиқ мушовири худ Эринеу да Силва ки феълан дар вазифаи вакили худ депутати парламенти Бразилия кор мебарад, бо услуби варзиши ММА ба октагон баромад. масъала ин буд ки раиси шаҳр ва депутат дар мавриди тақдири як боғи шаҳри борба ба мувофиқа нарасиданд ва кор то ҷое расид ки ин масъаларо сиёсатмадорон дар майдони ҳарб ҳал карда бошанд. да Силва раиси шаҳрро аз он интиқод кард ки ӯ наметавонад ин боғро дар назди дарьё то охир нигоҳ дорад. дар ҷавоб раиси шаҳр навореро расонаӣ кард ки он ҷо аз тайёрияш бар зидди депутат дарак медиҳад. баъдан ба ин хулоса ниҳодҳои варзишӣ ҳамроҳ шуданд ва ҷангро дар мактаби маҳаллии наздики ҳукумати шаҳр ташкил намуданд. ҳатто рақобати онҳо мустақиман дар телевизиони маҳаллӣ низ ба тамошо гузошта шуд. дар навор дида мешавад ки чӣ хел сиёсатмадорон ҷониби ҳамдигар зарбаҳои ғайрикатбӣ ва ҳаваскорона мезананд. рақобати се раундаи онҳо дар ниҳоят ба нафъи раиси шаҳр хотима ёфт. ваъда ин рақобат ҳам ин буд ки ҳар касе ғолиб баромад тақдири боғ ба хоҳиши ӯ ҳал мешавад. хулас раиси шаҳр акнун метавонад ин боғро боз ҳам зеботар гардонад, чун депутат тарафдорӣ аз вайрон намудани он мекард. ба ҳамин тамом то дидор хайр.